Салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз. Ҳамаатонро хушомадед мегӯям ба канали Олмонии Сода. Инак мавзӯи имрӯзаи мо инчунин ҷонишинҳо мебошад, ҷонишинҳои локал. Яъне локал гуфта мо ҷою маконро дар назар дорем. Яъне ин ҷонишинҳое мебошанд, ки ба саволҳои во дар куҷо ё воҳин ба куҷо ё воҳер аз куҷо ҷавоб мешаванд. Инак менигарем, яъне ҷонишинҳое ки барои ҷой ва макон истифода бурда мешаванд. Онро дар забони олмонӣ орт мегӯем ё ортшафт. Инак барои ҷонишинҳое ки мақсад дар куҷо буданро нишон медиҳад, яъне дар кадом ҷой, дар кадом мавқеъ қарор доштани ин ё он ашёро ё шахсро. Wo sind deine Freunde? Рафиқони ту дар куҷо мебошанд? Sie sind im Park. Онҳо дар парканд. Яъне дар датив der Park ба dem Park иваз мешавад. Яъне кӯтоҳ карда гӯем in dem Parkро im Park. Агар дар ягон ҷое қарор дошта бошанд, ки ҷинсаш ҷинси занона бошад, дар датив die ба der мубаддал мегардад. In der Klasse. Sie sind in der Klasse. Агар дар ягон ҷое қарор дошта бошанд, ки ҷинсаш миёна бошад, ҷинси миёна даст ба монанди der дар датив ба dem мешаванд. Яъне im Büro. Wo lebt Frau Merkel? Хонум Меркел дар куҷо иқомат мекунад, зиндагӣ мекунад. Frau Merkel lebt in Deutschland. Инчунин давлатҳо низ, яъне ба орт, ба ҷой макон тааллуқ доранд. Яъне мо метавонем дар ин ҳолат ин пешояндро истифода барем in. Wo lebt Frau Merkel? Хонум Меркел дар куҷо зиндагӣ мекунад? Frau Merkel lebt in Deutschland. Хонум Меркел дар Олмон зиндагӣ мекунад. Агар давлати мо ҷинсаш занона бошад, ҷинси занонаи мо дар датив ба der мубаддал мешавад. Яъне in der Schweiz. Frau Merkel lebt in der Schweiz. Хонум Меркел дар Швейтсария зиндагӣ мекунад. Агар давлат ҷинсияташ der бошад, дар датив dem мешавад. Frau Merkel lebt im Iran. мо гуфтем давлатҳое ки ҷинсашон миёна аст, барои онҳо мо артиклро истифода намебарем. Аз ҳамин лиҳоз Deutschland бе артикл омадааст. In Deutschland. Пешоянди навбатӣ, яъне in, инчунин барои нишон додан, яъне ба куҷо истифода бурда мешавад. Яъне ба ягон ҷой, ягон макон, ба куҷо гуфта самтро агар нишон диҳем, ин пешояндро истифода мебарем. Wohin geht Frau Müller jeden Tag? Яъне хонум Мюллер ҳар рӯз ба куҷо меравад? Яъне самтро нишон дода истодааст, ки ба ягон ҷой ё макон рафта истодааст. Jeden Tag geht sie in die Bibliothek. ҳар рӯз ӯ ба библиотека меравад. Ба куҷо? In die Bibliothek. Ба библиотека. Библиотеки мо ҷинсаш занона аст. Бюро бошад, дастбюро, яъне ба куҷо меравад? Jeden Tag geht sie ins Büro. Ба бюро меравад, яъне in das Büro. Агар ба ягон ҷое равад, ки ҷинсаш мардона бошад, дар акузатив, яъне ба дери мо den мешавад. In den Park. Jeden Tag geht sie in den Park. ҳар рӯз ӯ ба боғ меравад, ба парк меравад. Wohin fährt Frau Merkel? Хонум Меркел ба куҷо меравад? Frau Merkel fährt nach Deutschland. Хонум Меркел ба Олмон меравад. Яъне агар гуфтем давлат ҷинс бе артикл истифода шавад, дар он ҳолат самтро бо нах истифода мекунем. Агар дар ҳолате ки давлати мо ҷинсаш занона ё мардона бошад, дар ин ҳолат мо пешоянди inро истифода мебарем. Гарчанде Deutschland мо артикл надорад, аз ин лиҳоз пешоянди нах истифода мебарем. Дар ҳолате ки давлатҳо яъне die ё der бошад, пешоянди inро истифода мебарем. Frau Merkel fährt in die Schweiz ё ки Frau Merkel fährt in den Iran.
барои аз куҷо агар ҷавоб диҳем пешоянди aus истифода бурда мешавад, яъне аз ягон ҷой ё макон. Woher kommt Frau Müller gerade? Хонум Мюллер айни ҳол аз куҷо меояд? Frau Müller kommt gerade aus der Klasse. Хонум Мюллер айни ҳол аз даруни синфхона омада истодааст. Ё ки дастбюро бошад, aus dem Büro, яъне аз даруни идора. Aus dem Park аз даруни, яъне аз парк, аз боғ омада истодааст. Woher kommt Frau Merkel? Хонум Меркел аз куҷо меояд? Frau Merkel kommt aus Deutschland. Аз Олмон меояд. Frau Merkel kommt aus der Schweiz. Дар датив ди ба дер мубаддал мегардад. Aus der Schweiz ё ин ки der Iran aus dem Iran. яъне ҳозир нигоҳ мекунем бо активитет машғулият, яъне бо машғулият кадом пешояндҳо истифода мешаванд. яъне дар куҷоед шумо дар ягон ҷое дар ягон машғулият бошед, пешоянди байро истифода мебарем. Машғулиятҳо гуфта яъне мо обӯзӣ, футболбӯзӣ, кор, ягон машғулиятро яъне дар назар дорем. Активитет мегӯянд дар забони олмонӣ. Wo ist Herr Amakiev jetzt? ҷаноби Амакиев ҳозир дар куҷо аст? Herr Amakiev ist jetzt beim Schwimmen. ҷаноби Амакиев ҳозир дар обӯзӣ аст, яъне обӯзӣ гуфта мо машғулият ҳастем. дар куҷо аст? Дар обӯзӣ аст. ё beim Fußball, дар футбол аст. яъне футбол, обӯзӣ инҳо ҳама машғулият аст. ва агар дар куҷо будани нишон диҳем, пешоянди байро истифода мебарем. дар ҳолате ки агар ба куҷо гуфтанро гӯем, агар самтро нишон диҳем, яъне ба ҳамон ҷои ба машғулият, яъне рафтем ба футбол, ба обӯзиро агар гап занем, яъне самт бошад, дар ин ҳолат пешоянди zu истифода мебарем. Wohin geht Herr Amakiev jetzt? ба куҷо меравад ҳозир ҷаноби Амакиев? Herr Amakiev geht jetzt zum Schwimmen. ё ки Herr Amakiev geht jetzt zum Fußball. ҷаноби Амакиев ҳозир ба обӯзӣ меравад. яъне ба куҷо меравад, самтро нишон дода истем, самти машғулиятро. ё zum Fußball, ба футбол меравад. барои woher аз куҷо, яъне пешоянди von истифода бурда мешавад. яъне аз ягон машғулият омаданро бо von истифода мекунем. аз яъне Woher kommen die Sportler? Варзишгарон аз куҷо меоянд? Die Sportler kommen vom Fußball. Варзишгарон аз футбол меоянд. ё ки die Sportler kommen von der Arbeit. Варзишгарон аз кор меоянд. ниҳоят пешояндҳое ки барои шахс истифода бурда мешавад, яъне персон, яъне дар куҷои ту, дар назди ягон шахс гӯем, дар куҷо, пешоянди bei истифода бурда мешавад. Wo ist deine Tochter? духтарат дар куҷо аст? Meine Tochter ist beim Arzt. духтари ман дар назди духтур аст, яъне дар назди як шахс аст. агар ҷинси занона бошад, bei der Ärztin, дар назди, яъне духтури занона аст, яъне духтур, зан духтур. агар ба куҷо гуфта самтро нишон диҳем, ба назди ягон шахс гӯем, пешоянди zu истифода бурда мешавад. Wohin geht deine Tochter? ба куҷо меравад духтари ту? Meine Tochter geht zum Arzt. духтари ман ба назди духтур меравад. агар зан бошад, ҳамон духтур, ҷинсаш занона, meine Tochter geht zur Ärztin. Die Ärztin дар датив der Ärztin мешавад. тарзи кӯтоҳаш zu der-ро zur мегӯянд. Zur Ärztin. ва ниҳоят аз куҷо гӯем, агар аз назди ягон шахс меояд гӯем, дар ин ҳолат пешоянди von истифода бурда мешавад, яъне аз. Woher kommt deine Tochter? духтарат аз назди куҷо омада истодааст? Пеши кӣ омада истодааст? Meine Tochter kommt vom Arzt. духтари ман аз назди духтур омада истодааст. ё ки агар духтур зан бошад, von der Ärztin.
агар шакли ҷамъ бошад, von den Eltern аз назди волидойнаш омада истодааст. барои мустаҳкамкунии мавзӯъ барои шумо китоби олмонии соддаро тавсия мекунам. китоб аллакай дар фурӯш аст, дар Садбарг метавонед дастрас кунед ва олмониятонро беҳтар кунед. умедворам мавзӯи имрӯза ба шумо фаҳмо буд. хонаободу тансият бошед. Чус!